ассалому алайкум тамошобинони азизи канали телесимо дар шабакаи ҷаҳони ютуб. Инак мо хеле хушҳол аз он ҳастем ки бозам дар ин аъзои хотирмон пайи хидмати шумо бо барномаи навбатии садои ошно қарор дорем. дӯстони азизи арҷуманд, канали телесимо тасмим гирифтааст ки ба силсила барномаҳоро бо номи садои ошно пешниҳоди шумо кунад ва дар ин барномаҳо мо бо ҳунармандон ва сарояндагони бо таҷриба, сарояндагоне ки аллакай дар байни мардум мешиносанду эътирофашон мекунанду дӯсташон медоранд, суҳбатҳо анҷом бидиҳем ва доир ба фаъолияти эҷодии онҳо, доир ба зисту зиндагиашон, яъне фаъолияти корӣ ва ҳам ҳаёти шахсияшон ба шумо маълумотҳои мукаммал пешниҳод карда бошем. инҷо дӯстони азизи арҷуманд дар барномаи навбатии садои ошно ҳузур доранд яке аз ҳунармандони маҳбуб, ки дар миқёси ноҳия ва берун аз ноҳия дар вилояту ҷумҳурия мешиносанд, берун аз тоҷикистон низ мешиносанд, чун замоне маъракаоро бигӯем ё бигӯем маҳфилорои албатта мардуми дохил ва хориҷи кишвар буданд. маҳмадқулов тошпӯлот ҳузур доранд. мо тасмим гирифтем ки бо эшон як суҳбати хоса дошта бошем ва доир ба фаъолияти эҷодияшон, доир ба зиндагии оилавияшон, доир ба зиндагии шахсияшон баҳри шумо азизони дилу дида як маълумоти мукаммал пешниҳод намуда бошем, чун ин суҳбат ҳам вобаста ба дархосту пешниҳодҳои шумо азизони дилу дида омода ва пешкаштон гардонда мешавад. устоди азиз, хуш омадед ба студияи телевизиони Симои Шариф Анҷакин. мо хеле хушҳол аз он ҳастем ки вақти худро дариқ надошта омадед ва бо мо хостед як суҳбате анҷом дода бошед. хуб, мехостем аввалан худро барои бинандагони азиз, барои мухлисонатон камакак барои он нафароне ки бори аввал аст шояд шуморо мебинанд муаррифӣ кунед. ман родаи диҳаи фаро ҳамин дар дил фақат санъатам буд. ҳамин молои падарам мегуфтанд ки ҳамин барраҳою гӯспандҳоя чарида шакл ба бурда биёред гуфта аз ҳамин фаро сар мекардем. уриш 25 километр роҳ бурда ҳамин чарондан бим ҳамин аз ҳамин қишлоқ то ҳамин кӯҳа якта тиёқати ман ашула кара мерафтам, бо якта тиёқати ашула кара фаро меомадам. ҳамон сол чанд сола буде? Чанд сол доштед? ҳафтум ҳаштум класс мехондам. нуҳум даҳум класс хондем. баъд гашаш ҳеҷ шароити камбағалӣ кашидем. ҳамин омада петюба 2 сол петюба ман хондам. шофёрию тракторию манам хел 2 сол хондем. баъд ҳамин кади ҳаминҷа мондем. бо як чанд бор фаро рафта омадем. баъд бародарамо акоимо устозамо буданд. баъд ҳамино гуфтанд ки ако ҳаминҷа ба кор мекунед. баъд соли 1970 инҷониб аз театри халқи умарҷон баҳрию баён облоқулов акоимо муҳаммадқулов ана ҳамино кади ҳамин мана кор ба даровардан ҳаминҷа ба то ҳамин пенсия биромадагӣ ба манаи фарҳанг ба чанд сол кор кардем. мана доду бобою мизробҷон бобо раҷабу мана ҳамино кади чанд сол кор кард ба ҳамин фарҳанг пенсия биромадем. мана то ҳамин вақта солҳои сол мана ҳамин тӯйҳои панҷакин бештиро мекардем. рӯзе набуд ки ҳамин тӯй нашавад. соли союз тамоми кӯчаҳои панҷакин тӯи тамошо буд. бо вуҷуди ин то иру то айнӣ, иру то хуҷанда, то душанбеҳо мона тӯй бигита мерафтанд. иру китоб шаҳри сабз, намангон, андиҷон, кӯлу шӯту ғилону то ҳама ҷои баличики ман бисёр буд. рости гап ки то ҳозира ҳама раҳои ела бошадам ки бо мана гита мерафтанд. мана имрӯз мо манам хел ният доштем ки ҳамин омада ҳамин рамазон ба халқи панҷакин ба як 2-3 шеъро хониму халқо
дам гиранд. خب باشد اینجا خیلی به مورد قید کردید چون در عرفه ماه مبارک رمضان قرار داریم در این ماه مبارک بیشتر مردم سرودهای کلاسیکی گوش میکنند توجه میکنند به ترانه‌هایی که مضمونشون بلند است دایر به پند و اخلاق است دایر به وصف زندگی است حیات است روزگار است پدر و مادر است خیلی خوب است ما هم میخوایم که یگان ترانه دلنشین باشد برای مردم پیشنهاد کنید خب ماده رحمتی کردم دوستان عزیز حالا یک ترانه جذابی رو از چنیم یا نچینیم دیداری حق دیگر را بینیم یا نبینیم در جنتی جمالش گشتیم زار حیران نقاشیم یدن
Kunnad guslu maraz ber girize ağışın derser Gitti çağlan maraşader İlahiye resmi feryadan Beklerda kimsin yâlem Mara
хаста набошад.